Салом алейкум ба ҳама касое ки тамошо кардестен асос подписчикои канали Райна 104 салом алейкум мегӯям ба ҳама подписчикои канали худмда ки бачакунат албои ҷурҷи мара намедонам чакунат чикара хайр чикара медонем ҷавоби бачка мисол ай солои пеш давраи талабагӣ соли 2008 2009 даврое ки сар кардем хотя мо батл загем хати шумо дар маълум нест ҷалобаре ки давро телефонои гуфтигапҳо суратгирак шамед диди хеле гуфтигапҳо ели одам омад шухтане ки бо фарқ намекард ки телефони ман Nokia 3250 буд 52 буд ҳам давро буд мисол мо батл мекардем мо чӣ мекардем байни худмон то што иҷа гап чап бисёра ба пишти як видеое ки мо недавно как шоу придумат кардем то што ма рафа хизмат рӯи кардагим хотя ме буд ваз ма ақл мегӯ ки суметан ман натури рӯи мекардем на алам кеса ки накарда бисесан мақсад дорам хеле че просто барнома буд просто чакчак мо мисол открытиш прикардем ки бисёриё чикара ай паша фильме созам гуфтам ва гап чап кардестан аграм мухлисон аранҷа сатфои аранҷа хай хулосаи нози мо дами офиси шони мамиҷа мардар бори хай плану бисёр плану бисёр чизе бурем мисол одамое ки мухлисан одамое ки мақсад тамошобинан мисол бале чикан ё вообще фикрияро чамат кан и бародар аям даврои қулуқшапак саншапак бародарай ҳам давра твоё мадак ҳам даврае ки ман насибам гуфтам гаштам домдомаш тӯ гашти ман гуфтам закало як 35 ам дамакос ки 4 тарефер будем 4 тареф не ҳар чор мон я 30 бароз доштем давраи мактаби аҷиб давро буд не мақсад ай видеода чи ай мисол и канали Рауф ай пацан мисоли гап як ҷо кор мекард ай кор бромад хаки ҷои баҷокӣ нест мисол зиндагиам мегам чхели будам мегам фаҳмем надоштан айб нест ким чи айб то што мисол ин насибаи рӯзия буда ҳама зиндагӣ дора ози мо медонем ки канал ютуб ҳама дастун додестай ба ҳамин хотир вақте ки ай корш биромад брашкара масъалат ки хай канал дори буги кор кам ҷо мисол ҳар моҳ $100 ки метад шикра як чинаиш мешава ҳеч не заправка мекини аввалашкаи чой мекини ҳама сар наби канале ки тамошо кардем Райна 104 канали хичай бо мо нав дизайн сохтем чикардем хай исмоми комеда дазгири биёд мисол ҳаракат бикунем мухлисои мо пацаное аст ки хеле ама душевни пацано мақсад мефаҳмам ки ами сарбачаи камбағал шуда ами одам то чанде сундор шуд мефурад дигаро камбағал шуда ки ӯ власт пайдо кунад одам то чанде камбағал шуд мехоҳад ки як камбағал дигар озмуша кунад манашин муша мегӯяд мисол мухлиси ман мисол ами када аст ки бисёр пацанои камбағалан пацаное ки зиндагӣ да азобина ғарибидан ҳама пишти зиндагӣ ко кайфкунӣ редка одам меравад ман мухлисои брат ҳама даҳми мобайни ҳами 10 минут давҷа азёд кардам як канал ҳуи кадози як даном я бародараш як канал кард марио да 00 бовар кард дар мобайни 10 минут 400 чанд подписчик гир хаяки кори доди худоя доди худоя натиҷи не ки қатъи мухлис открытий хуб мисол дар кор нест фреб кардан ки мо дили шуморо мехонем мо меҳнат мо барои шумо открытий қатъи ҳама гап зак ки бародаро мо меҳнат мекунем барои шумо чизе ки мақсана мекунем ай шумо мо да сум меояд мисол дар кор нест ку фреб кардан мо ғами шуморо мехонем тари пон охир ахир мекунанд пон кесадем буда баъд мен прояме дигар чи открытия қатъшам чақчақ кам дар кор шеруи нар зиндаву сарбаландӣ мо шумо да мехоҳем мақсад мо просто яҷа видеоча кардем хати Рауф гуфтестам Райна 104 хулоса ки бародарони гироми мухлисо подписчикои мақсад бародари ман шон ё ки ай хеле касе гуфта мақсад ами видеоро ҳар вақт мисол ами коробори моро дастгирӣ кунем ози ин видео дар канали мо меравам просмотрот дигача ами камтар просмотраш нараздеса барои монетизация маъмул кардем мо видео кардем ки камтара кам боша мо дастгирӣ шава камтара кам боша ҳисоби мухлисои мо дастгирӣ шава мисол як пешавӣ кунад пацан а так мо всем мир гуфти гапҳо дарои ту дастомонаи Райна 104 обуна шавед.